8 июли соли 2023 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд дар ҷашни Тиргон, иди зардолу ва асал иштирок намуданд. пешниҳоди дастранҷи кишоварзон, маҳсулоти корхонаҳои саноатӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои гуногуни миллӣ, анвои зиёди маҳсулоти нонӣ, раванди омодакунии маҳсулоти гуногун аз зардолу ва намоишҳои фолклорӣ чорабиниро ба базмгоҳи ҳақиқии фараҳу хушҳолӣ ва шукргузорӣ аз фазои осудаи ватану фаровонии ҳосили зироати кишоварзӣ табдил дода буд. дар гӯшаҳои намоишгоҳ полезӣ, зардолу, ғалладонагӣ ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ дар шаклҳои гуногун бо тасвирҳои зебо пешниҳод карда шуд. тавре аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд, миллати кӯҳанбунёду тамаддунофари тоҷик дар истифодаи самараноки замин, истеҳсоли неъматҳои моддӣ ва такмили таҷрибаи заминистифодабарӣ дар олам нақши муҳим гузоштааст. ҷашнҳои чоргонаи кишоварзӣ Сада, Наврӯз, Тиргон ва Меҳргон мисоли таҷрибаи омӯзандаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик ва шӯҳрат доштан дар истеҳсоли маҳсулоти босифати кишоварзӣ мебошад. Тиргон ҷашни тобистонаи миллати тоҷик буда, таъмини зироат бо об, ҷамъоварии беталафи ҳосил, кӯмак кардан ба якдигар, заминагузорӣ барои ҳосили навбатӣ ва баланд бардоштани самаранокии замин маҳаки асосии он мебошад. дар солҳои истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои доимии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба эҳёи ҷашнҳои миллӣ, худшиносии мардум, баланд шудани фарҳанги заминдорӣ, такмили таҷрибаи хоҷагидорон, ҳамасола беҳтар гардидани нишондодҳои истеҳсолӣ ва саҳмгузории фаъолонаи ҳар як сокини Тоҷикистон дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат мусоидат кард. имрӯз мо куллан мардуми Тоҷикистон аз пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, эҳёгари ҳунарҳои мардумӣ ва ҷашну маросимҳои мардуми тоҷик, президенти кишвар ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон хеле миннатдор ҳастем. гузарондани ҷашни Наврӯз, гузарондани ҷашни Тиргон, гузарондани ҷашни Сада имрӯз дар Тоҷикистони азизи мо ба ҳукми анъана даромадааст. имрӯз мо ҳунармандон беҳтарин ҳунарҳо, беҳтарин дастовардҳои худро намоиш мегузаронем. аслан мардуми тоҷик мардуми ҳунарманд ҳастанд. тамоми иду ҷашну расму оин дикард эҳёгари пешвои миллат. муборак иди зардолу шуморо, шумо эй мардуми аҳли вафоро. хуш омадед пешвои муаззами миллат. хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд навъҳои гуногуни зардолуро мутобиқи анъанаҳои миллӣ, расму оин ва хусусиятҳои хоси зардолупарварӣ дар шакли тару хушк намоиш доданд. айни замон дар вилояти Суғд майдони умумии боғи зардолу 50090 гектарро ташкил медиҳад, ки аз ин 34389 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. исфара, конибодом, ашт, кӯҳистони Мастчоҳ, Бобоҷон Ғафуров ва Айнӣ аз ҷумлаи шаҳру ноҳияҳои асосии зардолупарварӣ дар вилояти Суғд ба ҳисоб меравад. дар асоси таҳлил соли 2023 дар вилояти Суғд истеҳсоли зиёда аз 1000 тонна зардолу пешбинӣ гардидааст, ки ин нишондод нисбат ба соли 2022 як баробар зиёд хоҳад буд. кишоварзон барои дастгириҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба фаъолияти истеҳсолкунандагони неъматҳои моддӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос намуданд.
қандак, мирсанҷалӣ, субҳонӣ дар маҷмӯъ тақрибан 189 намуна ва дурагаҳои зардолу дар Тоҷикистон парвариш меёбад, ки қисми зиёди он ба таври намунавӣ муаррифӣ карда шуд. дар иди тиргон, иди зардол ва хушкмевои Тоҷикистон 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуда истоданд, ки асосан 14 шаҳру ноҳияҳои кишоварзии вилоят ки маҳсулотҳои кишоварзӣ то имрӯз зиёда аз 8000 тонна меваи тару тоза содирот карда шуд, ки асосан ба Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Қозоқистон содирот карда шуда, аз ин 6000 тоннаш зардолро ташкил медиҳад. кишоварзӣ ноҳияи Зафаробод соли ҷорӣ дар майдони зиёда аз 29000 гектар киштии зироатҳои кишоварзиро ба роҳ монданд, ки айни ҳол мо ҳосили ғалазонагиҳо ва дигар намудҳои зироатҳоро ҷамъоварӣ карда истодем. ҳосили ғалагиҳо нисбат ба соли гузашта хубтар аст. деҳқонон баъзе хоҷагоҳои алоҳида то 45-50 центн ҳосили гандум гирифта истоданд. нашнамои пахта хуб мебошад. зардолупарварӣ дар шароити вилояти Суғд яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, дар таъмини амнияти озуқаворӣ, баланд бардоштани самаранокии замин, ба кор таъмин кардани аҳолии деҳот дар хоҷагиҳои деҳқонию корхонаҳои коркард ва васеъшавии имкониятҳои содиротӣ нақши муҳим дорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иҷрои саривақтии нишондодҳои барномаҳои давлатӣ ва меҳнати пайвастаи кишоварзонро ба равнақи боғдорӣ, баланд шудани дастовардҳои истеҳсолӣ ва васеъ гардидани имкониятҳои содиротӣ муҳим арзёбӣ карданд. айни замон дар Тоҷикистон майдони умумии боғи зардолу наздики 61 000 гектарро ташкил медиҳад, ки аз ин 43,2 000 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. Тоҷикистон дар самти истеҳсоли зардолу дар ҷаҳон шӯҳрат дорад ва яке аз давлатҳои асосии истеҳсолкунандаи ин намуди маводи ғизоӣ ба ҳисоб меравад. аз ҳисоби зардолуи тару хушк дар баробари қонеъсозии талаботи бозори истеъмолӣ афзоиши содирот таъмин карда мешавад. ба ҳолати 1 июли соли 2023 аз вилояти Суғд ба дигар давлатҳо 6940 тонна зардолу содирот карда шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 3,5 маротиба зиёд мебошад. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи кишоварзонро ба истифодаи пурраи имкониятҳои мавҷуда, зиёд кардани раванди хушконидану беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили дар саҳро боқимонда ва бештар кардани содироти меваи тару хушк ҷалб намуданд. ҳамчунин дар намоишгоҳ раванди хушконидани намудҳои гуногуни мева ва маҳсулоти аз зардолу омодашаванда муаррифӣ карда шуд. дар намоишгоҳи имрӯза аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии хӯрокворӣ зиёда аз 120 намуди маҳсулотҳои коркарди меваи сабзавот вогузошта шудааст, ки аз он ҷумла аз меваи зардолу 7 намуд маҳсулот пешниҳод шудааст. ноҳияи Деваштич асосан ноҳияи картошкапарвар мебошад. баргузории чунин чорабинӣ мусоидат мекунад, ки боз соҳаи кишоварзӣ ришду равнақ ёбад. кишоварзон ба натиҷаҳои боз ҳам аз ин беҳтару назаррастар ноил гарданд. бо бунёди корхонаҳои коркард ва омӯзиши таҷрибаи пешқадам, имрӯз хушконидани зардолу дар шаклҳои гуногун ба роҳ монда шудааст. такмили ин раванд ва васеъ ба роҳ мондани хушконидани мева ба зиёдшавии имкониятҳои истеҳсолӣ оварда расонидааст. мо соли 2013 ба кор шуда намуда, аз соли аввал то имрӯз зиёда аз 10 миллион консерва ва хушкмева содирот намудем. имрӯз корхонаи мо зиёда аз 60 нафар коргарон кор мекунанд. зиёда аз 40 намуди маҳсулотҳои кишоварзиро бандобаст ва коркард менамоянд. дар 6 моҳаи аввал зиёда аз 520 тонн консерва ва зиёда аз 315 тонна хушкмева содирот намудем. яке аз корхонаҳое ки дар он коркарди мева ва истеҳсоли зиёда аз 500 номгӯи маҳсулот ба роҳ монда шудааст, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Амид мебошад. бо ин роҳ ҳамасола коркарди ашёи хоми маҳаллӣ то сатҳи ниҳоӣ ба роҳ монда мешавад. дар инҷа зиёда аз 200 номгӯи маҳсулот ҳаст, ки таркибаш асосан аз зандол аст. ашёи хом ҳамаш ашёи хоми ватанӣ. баъзе ордҳое ки мо аз мағзҳои зандолу мағзҳои бодом мегирем, худамон ордро истеҳсол мекунем. маҳсулотҳо ҳамаш 100% ватанӣ ҳастанд ва дар пеш нақшҳои зиёд ҳаст. пешвои миллат ҷаноби олӣ супориш доданд, ки маркази савдои калонҳаҷм созем. сиёҳ олу дар инҷа ҳаст, зардолу ҳаст, чормағзҳои заминӣ ҳаст, чормағзҳо ҳаст. ҳамин намудҳои хушкмевӣ ки дар Тоҷикистон мерӯяд, ҳамаш дар инҷа ҳаст.
ҳамчунин дар ҳамин рӯз пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи ҷашни Тиргон иди зардолу ва асал бо маҳсулоти бандубастшудаи асал шинос шуданд. Занбури асалпарварони вилояти Суғд асал, гардигул, шири модарзанбур, ширеш ва мумизанбурро муаррифӣ намуданд. تعداد اویله‌های زنبور اصل به حالت 1 ایون سال 2023 در تاجیکستان به 263703 اویله برابر شده است که نسبت به سال گذشته 6586 اویله زیاد است. سرعت رشد 102.6% را تشکیل می‌دهد. سالهای آخر تعداد اویله‌های زنبور اصل و محصولات آن در همه شهر و ناحیه‌های مملکت از جمله ولایت سوغد زیاد شده است. سال 2023 در دایره عملی شوی برنامه مجموعه‌ای رشد ساحه چاره‌داری، پرنده پروری، ماهی پروری و زنبور اصل پروری برای سالهای 2022-2027 با زنبور اصل پروران ولایت سوغد از جانب وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان 350 مادر زنبور سرمحصول ذات کرپتی و کرنکی دسترس کرده شده است. دوام 6 ماه سال 2023 در ولایت سوغد تعداد اویله‌های زنبور اصل نسبت به همین دوره سال گذشته 8000 اویله زیاد گردیده به بیشتر از 80000 اویله برابر شده است. از آغاز موسم تا امروز کشاورزان ولایت سوغد 193.6 تن اصل طبیعی به دست آوردند که این نشان داد نسبت به سال گذشته 6 تن زیاد می باشد. کسب هنری ما از بابای پدرم ماندگی یک چند سال است ما سایه زنبور اصلنده. البته دستگیری جناب عالی که حاضر زنبور پروری پیش رفته ایستاده است. اویله‌های زنبور ما اضافه کرده ایستادیم. ما زنبور پرورای از انداز آزاد کرده ماندگی استحصال اصل تا توانستن اضافه میکنیم. تا 1000 اویله زنبور اصل اویله ما پرورش کرده نگاه میکنیم. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با یادآوری از امکانیت‌های وسیع ولایت مسئولین دخلدار ساحه و خواجگیداران را به وارد نمودن ذات‌های سرمحصول زنبور اصل، آموزش هرچی بیشتری تجربه معاصر، استفاده پوره امکانیت‌های طبیعی و تامین افزایش استحصال این نمود محصولات طبابتی وظیفه‌دار کردند. طبیعت تاجیکستان دارای مقدار زیادی گل و گیاهای شهد جدا کننده و گرددهنده بوده. آن برای زیاد کردن استحصال عسل و محصولات گوناگون شفابخش از زنبور عسل مساعدت می‌کند. اینچنین در همین روز نمودهای گوناگون محصولات نانی، قنادی، طرز آماده کردن نیشالا و نبات با آرایش مخصوص ایدانه پیشنهاد کرده شد. در دک‌های کلان نمودهای گوناگون طعام‌های ملی آماده و پیشنهاد کرده شد که ثابتگری از ازل در هنرمندی تجربه نمونوی داشتن ملت تمدن‌آفر تاجیک میباشد. در اینجا هنرهای مردمی ناحیه باباجان غفورов پیشکش کرده شده است. زحمت دستان بانوان و زنان ناحیه در اینجا انعکاس یافته است که ما از این خیلی شاد هستیم. باعث خوشنودی است که در ناحیه زیاده از 2000 هنرمندان هستند. در اینجا دستگیری و راهنمایی جناب عالی پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت محترم امامعلی رحمان برای هنرمندان دسترس نمودن امتیازهای زیادی به مانند گرفتن گرانت‌های پرزیدنتی، گرانت‌های ولایتی با ما امکانیت داده ایستاده است که زنان و بانوان ما عموما هنرمندان ناحیه رشد هنرهای خود را باز هم به راه مانده باشند. قدم‌های
кандакорӣ аз ҷумлаи ҳунари қадимаи мо мебошад ки намунаи асосии онро ҳунармандони шаҳри Истаравшан пешниҳод карданд. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути таъсиси муассисаҳои таълимӣ ва пешниҳоди имтиёзҳо ба рушди ҳунари кандакорӣ мусоидат карда мешавад. ин ҳунари хешро аз бобою падарам омӯхтагӣ ҳастам. кортҳое ки мо месозем асосан аз дастҳошон аз шохи оҳу, чӯби чормағз, устухон, шохи гов, шохҳои буз, чӯбҳои зардолу, ҳамин чизҳо истифода мебарем. мани як намуде ки корди мо сохтагӣ ин дасташ аз шохи оҳу кандакорӣ карда шудагӣ, ҳам наққошӣ кардагӣ. ана ин ғилофаш бошад аз чӯби чормағз тайёр карда, дар болояш аз олова гулкорӣ кардагӣ. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаровонии ҳосил, бештар шудани дастовардҳои хоҷагидорон, чеҳраи болидаи ҳар як иштирокчии намоишгоҳро бо шарофати истиқлоли давлатӣ, тинҷию оромии ватани маҳбуб марбут дониста, хоҷагидоронро ба истифодаи ҳарчи бештари имкониятҳои табиӣ барои истеҳсоли неъматҳои моддӣ, эҳёи ҷашнҳои миллӣ, расидан ба қадри осоиштагии сартосарӣ ва афзун гардонидани дастовардҳои меҳнатӣ ҳидоят карданд. ҷашни Тиргон, иди зардолу ва асал ба базмгоҳи ҳақиқию шодию хушҳолӣ, арҷгузории мардум ба таъриху тамаддуни қадимаи заминистифодабарӣ, шукргузорӣ аз фаровонии ҳосил ва осудагии ватани азизу маҳбуб табдил ёфт. маҳз доир шудани ҳамин гуна чорабиниҳои сатҳи баланд ба омӯзиши таҷрибаи пешқадами якдигар, таҳкими робитаи илм бо истеҳсолот, баланд бардоштани самаранокии замин ва афзун гардонидани дастовардҳои истеҳсолӣ такон мебахшад.